Салому алейкум бардуи азиз, ҳама каса созен тинҷен саломатиётон хубай вақтотон хушай. Хуш омадем ба канали Саудо ТЖ дар YouTube як тайда охи. Имрӯз бардуи азиз 14 июли соли 2024 1000 рубли урусӣ баробар ба 120 сомонӣ. Дар имрӯза видео хонаҳои заминиро гӯш кунед. Хонаҳои заминӣ ай ки ҷо сар мешавад гӯш кунед бардуи азиз. Хонаи заминӣ аст дар ноҳияи Панҷ, ноҳияи Ёвон, шаҳри Кӯлоб, шаҳри Душанбе, шаҳри Бохтар. хонаҳои заминиай квартири аз он аст дар ноҳияи Файзобод, шаҳри Бохтар ва шаҳри Душанбе ва як тайдига адад тайдига баҷоӣ ҳам ҳаст бардуи азиз, барое ки гуфтанд ки аввали видеода нагӯ мисол як ҷо хона аст хайна ададша баҷо кардем. бардуи азиз қизиқи видео ҳамия ки як хонаи заминии 60000 сомониш мега. бардуи ғариб шумо метавонед ки як хонаи заминира 497000 рубл да бихарем. хонаи заминии 497000 рубл 6000 сомони тоҷикӣ. лайка биза, подписаться ки то охири видеора чико ки тамошо ки. Ставьте лайки и подпишитесь на канал, чтобы не пропустить о новых видео. Ана бобиҷон, ила бай. мошиноро дидед? ها دیدم. ширкати Бахтиёр Баҳромҷон дар Россия. дар анамин борҳое ки Тоҷикистон меоянд, бозори Садовод ва Люблино ҷамъ мешаванд. борҳое ки бо дар гирду атроф аст, ҳама ройгон ҷамъоварӣ мешаванд. ҳамин борҳоро барои Тоҷикистон овардан ку аз рӯи вазн бо инсоф наргузорӣ карда мешавад. بچه. ана вақте ки борҳо омад ба Тоҷикистон ки даромад, аз ҳамин хуҷанди бостонӣ сар карда тақсимот сар мешавад, ба Душанбе шаҳр даромада, дигар ҷойҳо, ноҳияҳои гирду атроф ва умуман тамоми шаҳру ноҳияҳои Тоҷикистон борҳо тақсим мешавад. бобиҷон, аз ҳама асосаш кафолат дорад. نه گرانتیا. бале, نه نویر حکای باباش شما فهمیدین. این رقمای تلفن در همین زیر ویدیو نوشتگی بدهید. شما هم زنگ بزنین، در خانه‌تان چای تلخ خورده استراحت کنین، بار خودش می اومده. ана ака видеора стоп ки як дона лайки бепала биҷиқ. ана илтимос мекунем касе хона харен видеора то охириша тамошо кунен. дӯстони азиз, квартире десен қарор дорад дар ноҳияи Файзобод. ана дар ноҳияи Файзобод бардуи азиз ҳами даруни районаш дай доми 4 этажа духонага квартира дар 3 этаж қарор дорад 50 метри квадратияй. ремонташ монтажи свеч кардагӣ, дар трезои главниш часпондагияй. ҳуҷҷатош 100% бидаед. дӯстони азиз, барои маълумоти бештар да ҳамин рақамҳои мисол дидесен ку дар номерои ватсапаш занг мезанен. нархи квартира дӯстони азиз 200,000 сомонӣ. 200,000 сомон бардуи азиз, квартира дар ноҳияи Файзобод дар ҳамин даруни районаш да 200,000 сомонӣ. дӯстони азиз, хеле ки гуфтем ба пули русӣ чанд мешавад дар рӯи экран нависагем, номерои телефонаш ана через ватсап зангш бизанен, маълумоти бештара бигирен. ва як чи дига ё дунбор омаде бигӯен ки номерои канали Саудо ТЖ гирифтам ба шумо арзон мекуна. дӯстони азиз, касе ки аз шаҳри Душанбе хона гуфта буден, на марҳамат гӯш кунен, як хонаи беҳтарина гап мезанам. хонаи десен қарор дорад дар шаҳри Душанбе, ноҳияи Исмоили Сомонӣ, наздики Боғи Ғалаба, наздики бозори Мергон. 2.5 сотиқ заминаи 3 дар хонаи фасони хушрӯ кардагӣ. дӯстони азиз, бо диққат гӯш кунед. 2.5 сотиқ замин 3 дар хона, як калидор дора. ремонти хонаҳо нав кардагӣ замонавӣ ба дараҷаи олишай. ову светаш пастаяни ҳастай, ови шаҳрӣ дора. ҳуҷҷатоша маслиҳат мекунанд. кухни, ошхона, баня, ҳоҷатхона дора. гирди хона маҳкам кардагӣ, дарвоза часпондагӣ, мактаби 6, поликлиникаи 6, саддиқ, балинса, магазин, бозори Мергон наздикай. бардуи азиз, нархи хонара 430,000 сомонӣ мега. касе харидор бошем бо арзон мешавад. ана ки бардуи азиз, хулосаи хонаҳои арзон мондаесем, лайкҳоро фаромӯш накунед. дӯстони азиз, як квартири арзони дига аз шаҳри Душанбе. квартире десен қарор дорад дар шаҳри Душанбе, кӯчаи Айни 64, тарафи сеюм база, доми 13 этажа. якомната квартира дукомнаташ кардагиянд дар 12 этаж қарор дорад 54 квадратни метр будай. ремонти квартира нав яна евроремонти фасон кардагия чӣ хеле ки десенда сурат
овсвеч мега ҳастай ҳуҷҷатош 100%ай дитта лифт дора. Ана квартираро вақти фурӯхтан кондитсионер, термекс, люстра, кухни гарнитурош места. Хулоса бардруи азиз, квартира ҳамаш 100% ягон камбудӣ надора. Фақат пула метен, медроен зиндагӣ мекунен. Дӯстони азиз, нархиш 572 000 сомонӣ мега. 572 000 сомонӣ. номерои телефонаш бардруи азиз кор мекунад. дар ин рақамҳо ватсап ҳам дора. занг бизанед, бо арзон мешава. бардруи азиз, агар шумо замин, хона, квартира, мошин чизе ки барои фурӯш дошта бошед, метавонед ки дар нами рақамҳои десем бардруи азиз дар ватсап шурӯъ кунед ва барои харидорора рекламаи зуруш мекунем. бардруи азиз, компания Акай Баха, компания Акай Рӯзихела шумо тавсия метиҳем барои гузаштани сарҳад. шуморо ай Москва ва Московский област, ай пеши хонатон, ай ҷои кортон ки ҷои да ҳамин бародарода удобния мераванд, шуморо ай ҳамҷам мегиранд. ба сарҳади Қазоқистон иншоалло ки соқ саломат бурда меорам. бардруи азиз, мошиношон мошинои беҳтаринай. и ака пастаян ами кор дай мақсад номерош ватсап дора, занг мезанед, сразу ответон мета. бисёр инсони хубай бародарай. агар ай номи канали Сауду Теҷа гап занем, ба шумо арзон мекунад. ки чорум эълона тамошо кардесай, комментарда бинависен. бардруи азиз, хонаи десен қарор дорад дар ноҳияи Ёвон, ҷамоати деҳоти Ситораи Сирх, деҳаи Зенсклад гуфтагиай. границаи Ёвону Кӯйбештуни азиз. 15 сотиқ заминай ди дар хона ба як калидориш кардагӣ, ремонтиш миёна будай. овсвеч мега ҳастай ҳуҷҷатош 100%, гирди хона ди тарафш маҳкам кардагӣ. бардруи азизам, нархи хонара 110 000 сомонӣ мега. 110 000 сомонӣ. соҳиби ҳамин хона гуфтагие ки агар ягон мошини 60-70 000 боша, ҳисобш мекунем. фаҳмидена бардруи азиз, агар ягон мошини 60 ё 70 000 боша, ҳисобш мекуна. маълумотша бо дар бар экран навистагием бихонем. касе ки қирғанен як хонаи арзона ба музикаи чакчаки борон гӯш кунен. бардруи азиз, хонаи фасоне десен қарор дорад дар шаҳри Бохтар, яъне ки Қирғанда, совхози Файзалӣ якум, пеши Садиқ. гӯш кардесен бардруи азиз, шаҳри Бохтар, яъне ки Қирған, совхози Файзалӣ якум, пеши Садиқ. 4 сотиқ заминаи 3 дархонаи фасони хушрӯ кардагӣ. бовар кунеда. 4 сотиқ замин, 3 дархона ба як калидораш, ремонташ навай, евроремонти фасон кардагӣ. овсвеч мега ҳастай ҳуҷҷатош 100%, ошхона, баня, кухни, ҳоҷатхона, склад дора. мактаб, садиқ, магазинҳо, масҷид наздикай. бардруи азиз, кӯчаҳош асфалтай, ҷош ҷои беҳад хубай. ай шаҳр 4 километр дурай. дӯстони азиз, касе ки мисол ай Қирғанен медонен, ай шаҳр 4 километр дурай. бардруи азиз, нархи хонара нигоҳ кунед, чӣ хел арзон гуфтесай. бародар да пул дар кор будай. нархи хона 320 000 сомонӣ. 320 000 сомонӣ. соҳибаш илтимос кардагия ки беҳуда занг назанен. хулоса ана чанд сами рӯсӣ мешавад, дар рӯи экран навистагим. бардруи азиз, бо як бор дига такрор мекунам ки беҳуда занг назанен. дар ин навор квартираҳои арзон ҳам ҳастед дӯстони азиз. бардруи азиз, хонаи десен қарор дорад дар шаҳри Кӯлоб, деҳаи Шакархон. 3 сотиқ заминаи 3 дархона кардагӣ, ҳамом, ҳоҷатхона дорад дӯстони азиз. ана ремонташ коробка мебошад, чӣ хеле десен дӯстони азиз, хай мақсад ремонт талабай. бардруи азиз, нархи хонара 160 000 сомонӣ мега. 160 000 сомонӣ, ҷои шидшай, арзон намешава. бардруи азиз, касе харидор бошад, номерои телефонаш кор мекунад, дар ин рақамҳо ватсап ҳам дора. марҳамат, занг бизанед.
форатон ки видеои сауду теҷе шумо да бирава подписатсия кунед дӯстони азизем, поён да подписатсияра биҷиқен ке ки ман видео кардам шумо да мерава инам хеле хонаҳои арзон метавонед ки бихарен. хонаи десен қарор дорад дар ноҳияи 5 ҷамоати намуна деҳаи Мирзоянск гуфтагиай. бардуи азиз 8 сотиқ заминаи дар хона кардагӣ. соҳиби хона маълумот дагия ки ҷамоати намуна деҳаи Мирзоянск да бидай. хуб дар хона дӯстони азиз ремонташ мақсад миёна бидай. нархаш 6000 сомонӣ арзон мешава ва ягон мерседес боша мега болои пул бутан мешава. номерои телефонаш ҳастай барои маълумоти бештар занг бизанед. бисёре бар дуруи ай ғарибӣ, ай Россия, ай Сочи менависанд ки ака ягон квартира ай шаҳри Бохтар бон, яъне ки ай Қурғонтепаи пешина. Бардуи азиз марҳамат на гӯш кунед, касе ки пула ҷамъ кардагиен. Квартираи фурӯшӣ қарор дорад дар шаҳри Бохтар, пешина Қурғонтепа, наздики ҳукумати вилоят. Якомната квартира дар 2 этаж қарор дорад, 25 метри квадратияй. домои пешина квартира ремонт доштай. соҳиби квартира ана маълумот дагия ки адрес Қурғонтепа дар назди ана ҳукумати вилоят. нарш бардуи азиз 224000 сомонӣ. касе харидори аниқ бошем бардуи азиз, числаи видеоро нигоҳ кунем, барвақттар боша занг бизанем. хайнам хеле бачаи уча, хай настрени цода охи дига е зинда буш шеринар. зиқ наша ҳамаш мегзара. иншолло ки соҳиби хона ҳам мешавӣ, соҳиби квартира ҳам мешавӣ, соҳиби замин ҳам мешавӣ, соҳиби мошин ҳам мешавӣ. касе ки зан надорен, соҳиби зан ҳам мешавен шеринар. фақат ҳаракат кунен, пулоро ҷамъ кунен, иншолло ки ҳамаш мешава. бардуи азиз, агар шумо замин дорен, хона дорен, мошин дорен, квартира дорен, метавонед ки анами номерои десен бардуи азиз дар WhatsApp шурӯъ кунед. мо барои харидорора дар видеои оянда насиб намбарем зинда бошем, рекламаш мекунем. замин дорен, хона дорен, квартира дорен, мошин дорен, чизе ки барои мақсад фурӯш боша, инами номерои десен дар WhatsApp шурӯъ кунем бардуи азиз, мо мақсад рекламаш мекунем. ва дига гапам надорам то видеоҳои оянда. худованд ҳамаи мо шуморо нигаҳбон боша. дар ки ҷое бошен ҳамеша сарбаланду хонаобод бошен. лайк, подписатсияро фаромӯш накунед. то охири видеоро агар тамошо карда бошен, рақами 5 бинависен ва видеоя додараки ону шароитотон боша, имконият боша ягон сомонӣ, ягон рубли ёрдамаш кунед. хаяка дӯстони азиз, додараке дар навори десен беморай вақт таваллуд шуданашда соз будая 3-4 рӯз пасаш ай зону поёнтар бардуро почааш аввал сирх шуда, баъди сирх шудан сиёҳ шуда. дига илоҷиш нашуда, диданд ки мисол почааш сиёҳ шуда, почааш ай зону камтар болотар баридиянд. ҳозираш дар ин видео дар беморхонае бардуро 1 ҳафта пас, 2 ҳафта пас ана касали припадка мешава. падаршон хоҳиш карданд ки ана бардурое ки мисол ба хотири Аллоҳ хайр мекунанд, чанд қе мисол аз зуршон мераса бардуро ана хайр кунанд гуфтага барои дорувош мисол бо барои ами додарак я чӣ мешава. номерои ина мисол падаршам мондагим, номерои картаи душанбе ситишам мондагим бардуро, агар имконият боша ягон сомонӣ ана ягон рубли мисол ёрдамаш кунед. Ставьте лайки и подпишитесь на канал, чтобы не пропустить о новых видео.